салом алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. давоми ҳарфҳои забони англисиро мегӯям. омода ҳастем? меравем. бо диққат бошем. S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z Z гиромӣ алифбои забони англисӣ ҳарфаш 26 токи буданд. бароятон гуфтем, агар аз худ карда бошен, дар хотиртон монда бошанд. акнун ба навиштани калимаҳо мегзарем, ки чӣ гуна навишта мешаванд ва кадом калимаҳо бо кадом калимаҳо агар пайваст шаванд, кадом ҳарфро ифода мекунад. аз худ кунед. баъдан дарси дигарӣ бароятон хоҳем гуфт ва якҷоя менависем. бошед ки бошем. моро ҳамроҳӣ кунед.